салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 28 июл ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон субҳи имрӯз ба Бадахшони Кӯҳӣ сафар кард. Ин сафар аз ошноӣ бо вазъи ноҳияи Ванҷ ва ифтитоҳи як пули азими мошингузар шурӯъ шуд. ҳафтаи гузашта селу обхезиҳо дар ноҳияи Ванҷ обу роҳҳоро шуста хароб кард ва ҷони 6 сокини маҳаллиро ҳам гирифт. дар натиҷаи офатҳои табиӣ 10 рӯзи охир дар вилояти Бадахшон беш аз 70 хонавода бехонаву дармонда хисороти аслиро сокинони деҳоти соҳилии ноҳияҳои Шуғнон, Дарвоз ва Ванҷ бардоштанд. ҳукумат аз ҷомеаи ҷаҳонӣ кӯмак хоста гуфтааст, ки хисороти офати табиӣ дар Бадахшону Рашт $100 миллион ташкил медиҳад. сафари Раҳмон ба Бадахшон то 31 июл идома мекунад ва дар ин сафар боздид аз Рӯшон, Шуғнон, Рошқалъа ва шаҳри Хорух ҳам дар назар аст. аз шимоли Афғонистон имрӯз хабаре ба дасти мо расид, ки як ноҳия дар сарҳади Тоҷикистон ба дасти Толибон гузаштааст. мақомоти маҳаллӣ дар вилояти Сарипули шимоли Афғонистон гуфтанд, ноҳияи Кӯҳистоноти марбут ба ин вилоят шаби 27 ба 28 июл аз ҷониби ҷангиёни Толибон тасарруф шуд. муҳаммад Осиф Ҷабборхел, фармондеҳи амнияти вилояти Сарипул, дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ки дар ин маҳал 3 рӯз муқовиматҳои шадид ҷараён дошт. тибқи иттилои ахир генерал Абдуррашид Дӯстум, муовини раиси ҷумҳури Афғонистон, ба Форёб, вилояти ҳамҷавори Сарипул рафтааст то амалиёти нирӯҳои давлатӣ бар зидди Толибонро раҳбарӣ кунад. мақомоти амниятии Тоҷикистон дар ҳамин ҳол мегӯянд, марзи Тоҷикистону Афғонистон дар баъзе нуқот бо назардошти нооромиҳо ва ишғоли як пойгоҳи муҳими низомӣ дар ноҳияи Вардуҷи Бадахшон аз тарафи Толибон мустаҳкам шудааст, вале нирӯҳои марзбонӣ ба ҳоли омодабош оварда нашудаанд. марзбонон хидматро ба таври муқаррарӣ пеш мебаранд, гуфт ин мақоми амниятии Тоҷикистон. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Аслов гуфт, кишвараш мухолифи таҳримҳои алайҳи Русия аст, зеро ин таҳримҳо ба вазъи Тоҷикистон низ таъсиргузор шудааст. вай далел овард, ки дар Русия муҳоҷирони тоҷикӣ зиёд кору фаъолият мебаранд. Аслов гуфт, мо аз роҳи дипломатӣ барои аз байн бурдани таҳримҳо кӯмаку мусоидат мекунем. ҷаноби Аслов дар посух ба саволи радиои Озодӣ гуфт, дар даври ахири муколамаи сиёсии Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико масъалаҳои марбут ба ҳуқуқи башар, ҳамкориҳои низомӣ, иқтисодӣ ва амниятӣ дар меҳвари баҳс қарор доштааст. мо ба тариқи аз ҷониби Амрико 87 гӯем ки мошинҳоеро гирифтем, ки онҳоро дар шароити мушкили Кӯҳистон истифода бурдан метавонад барои сохтмонҳои қудратии Тоҷикистон, барои сарҳамвонон ва ғайра. ҷаноби Аслов дар бораи ҳамкориҳо бо Ӯзбакистон низ суҳбат кард ва гуфт, ҷаласаи ҳайати байни ҳукуматӣ дар Тошканд дар сатҳи хуб гузашт, аммо гарчанде ки ягон ҳуҷҷат имзо нашудааст ва ин гуна мақсаде ҳам набуд, ҷониби Тоҷикистон аз натиҷаҳои ин мулоқотҳо қаноатманд аст. бонки осиёии рушд эълон кард, ки стратегияи корияш барои Тоҷикистонро тағйир медиҳад ва аз ин ба баъд таваҷҷӯҳи бештари ин ниҳоди молӣ ба фазои сармоягузорӣ, масоили тағйироти иқлим ва таҳсили касбии ҷавонон равона мешавад. ин ниҳод барои ироаи $100 миллион кӯмак ба Тоҷикистон ваъда супурдааст. стратегияи нав ба гуфтаи масъулини бонки осиёии рушд сармоягузорӣ дар бахшҳои энержӣ ва нақлиётро аз 80 то 55% поин меорад. мақомоти барқи тоҷик мегӯянд, ки дар 6 моҳи соли ҷорӣ ба Қирғизистони ҳамсоя бо нархи 2.5 сент 40 миллион киловатт-соат барқ фурӯхта шудааст. ин нукта дар нишасти матбуотии раҳбарияти ин ниҳод дар душанбе садо дод. яке аз масоили мавриди нигаронии барқи тоҷик ҳамоно мушкил будани ҷамъоварии пул аз аҳолӣ ва корхонаҳои ҷумҳурӣ барои барқи истифода шуда мемонад. ҳоло ҳаҷми пурраи қарзи аҳолӣ ва ҳам муассисаҳои мухталиф беш аз 500 миллион сомониро ташкил медиҳад. ҳамин қарзи аҳолӣ дар маҷмӯъ дар 6 моҳи манами соли 74 миллион ташкил медиҳад. 74 аз 10 миллион ташкил медиҳад. қарзи ҷорӣ дар 6 моҳ амалот аз истифодаи барқ. мақомоти барқи тоҷик мегӯянд, нисфи ин қарзҳо аз ҳисоби муассисаҳои вазорати захираҳои об дар деҳоти дурдасти кишвар ҳосил шудааст. айни замон худи ширкати барқи тоҷик ҳам яке аз ташкилоти қарздор буда, асосан дар баробари нерӯгоҳҳои барқии обӣ бидеҳкор шудааст.
кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати тоҷикистон ба хотири ҷилавгирӣ аз хатари нестшавии забонҳои бадахшӣ ё помирӣ ва яғнобӣ барномаи вижееро дар назди академияи улуми кишвар ба роҳ мондааст. барнома таълимоти ин забонҳоро барои хоҳишмандон дар давраҳои омӯзишӣ то нимсола дар бар хоҳад гирифт. дар ин бора имрӯз Гавҳар Шаровзода раиси кумитаи забон ва истилоҳоти тоҷикистон хабар дод. ба хотири он ки гурӯҳи забонҳое ки дар хатар қарор доранд як санади меъёрии ҳуқуқӣ коркард карда шуда истодааст дар назди кумита, то ки иҷозат бошад дар назди кумита омӯзиши ин забонҳо 1 моҳа, 2 моҳа, 3 моҳа ва 6 моҳа роҳандозӣ шавад. гурӯҳи забонҳои бадахшӣ ва яғнобӣ ки доираи истифодаашон маҳдуд аст, ба таъкиди муҳаққиқону забоншиносон ба дастгирии вижа ниёз доранд, то ки комилан нобуд нашаванд. дар тоҷикистон ҳудудан 200 000 нафар бо ин забонҳои нодир ва қадима гуфтугӯ мекунанд ва аз ин хотир ин забонҳо ба феҳристи забонҳои дар ҳоли гумшавӣ ворид шуданд. барои дидани шакли комили ин хабар ва дарёфти видеои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.